Ассалому алайкум дӯстони азизи ман, подписчикои канали ман. Хуш омаден ҳама каса ба канали ман. Обуначиҳои наве ки ба канали ман подписатсия кардастен, шуморо ҳам хуш омаден дӯстони азизам. Иҷода бошад тарзи тайёр намудани самбусаи гиждаро пешкаш мекунам. Марҳамат тамошо кунед. маҳсулот барои самбусаи имрӯзамон бошад: 1 стакан об дар корай, 1 қошуқ намак дар корай, 1 дона тухм дар корай, баъд орд дар корай. Аввал дар коса мо оба мегирем, ай болош намак меандозем, 1 дона тухмам хеле раш мекунему дар коса мерезем. Ай болош орда андохта сахтакак мешӯрем. Тестаи ҳами самбусаро раги ҳами самбусаи обични мекардагӣ монаю. Хай вайда қабатишда руғани яхо, руғани алейна якҷоя мекунем. Ида бошо ҳами шедрай лета сливични масла шакида якҷоя карда қабатошда мепечонем да. Апаҷону хоҳарҷонои ман, дӯстони азизи ман, ҳазор раҳмати калон, ай ҳамаи шумо миннатдорум. Апаҷону хоҳарҷонон, барои комментариҳои беҳтаринтон бовар мекунед. Медорам комментариҳои беҳтаринтонро мехонам, ҳам хурсанд мешавам ки ин қадар занҳои тоҷики мо ин қадар маро дастгирӣ мекунанд. Ай ҳамаи шумо миннатдорум, апаҷону хоҳарҷонои ман, ҳаматонро дӯст медорам аз барои Аллоҳ. Бовар кунед ҳам ҳақиқати шумо омӯхтаи шудагим ки чанд рӯз шуд наметонам хай навор бироварда. Духтарако пурсидестен ки апа чо видео намемонед. Бачаҷонам синфи 11 паспорт гирифтестем барои ҳамона. Ай қафои 12 ҳамонам духтаро насиб када боша. Коракомам ки буд кадом. Наворои беҳтарин бо баҳри шумо пешкаш мекунам, апаҷону хоҳарҷонои ман. Иҷода бошад дӯстони азизи ман, ширкати Атомира ба шумо тавсия додестам. Ин хоҳараки мо кор мекунанд, шуморо ба кор даъват мекунанд. Дар ширкати Атоми беҳтарин кора духтаро, беҳтарин маҳсулотҳо дора. Хемахем, спирулина барои ҳами фарбешавӣ, харобшавӣ, барои саломатӣ, барои ҳами меъдаву рӯда, барои ҳама чӣ маҳсулот доранд. Ай ҳами хемахемуш боша, ман худам гирифтам истифода бурдум, як пачкаи дигааш монда, ина ки бовар кунед саломатима ҳам хел нақз кард, даже дарди сарам мемонад духтаро. Марҳамат кунед, кадоме ки кор кардани ай нависен ба хоҳарҷонмон, ватсапшона мемонам. умуми беморие ки чӣ гуна беморие ки дар кӯдакҳо мешаванд, инфексиони ё ки инурезов ё ки чӣ беморе ки боша, ана ҳамин беморора омега 3 нағзад. خب برای نری سیستمشون با یordam میکنه نرمالیزovat میکنه وایشون اگریسیون یعنی کودکانی که اگریسیون دیپرسیون یعنی که فقط تریواگانی خیلی زلنده مقصد خیلی جسمی خیلی اگریسیو میده و یورو نغزای برای بهتری میکنه وایشون وینی منشون که خاطرشون پامیتشون هم خوبه برای وای بروردن نابود کردن خلسترینشون ای خون نه کودکان هم خلسترینشون میشه در خونشون خب بهتر کردن موی سرشون یعنی موی سرشون خوب میکنه بعد ان پوستشون این دندونهاشون خوب میکنه بهتر میگه نظر برای تمامی کودکان ویتامین A D داره که ویتامین A بهترین ویتامین ای نویافته این ببینید دخترها چه محصولات‌های نغز داره اوزیفوش هم موندم بهترین محصولات داره همین اومگا 3 هم به تعریف میکنن نصیب ان شاء الله کایی که گرفتم بود شما نشون میدیم دخترها این اجازه چه خاله که میبینین سامبوسای خاص ولش گرفتم موندم تا دام گرفتنی از ولای سامبوسا اجازه گوشت گرفتگیم گوشت و پیاز ریزه میکنیم فرش تیار میکنم برای فرشمون باشد گوشت پیاز نمک زیره پریپراوا در کره کمتر آب انداختگیم و روغن علینا انداختگیم در فرشمون иҷода баъд дар комментариҳои шумо ҷавоб медиҳем апаҷону хоҳарҷонои ман. Савол омадае ки тавалатон чанда, чанд фарзанд доред? Тавалати ман бошад 91. Соҳиби 3 фарзандам, 2 бача дорум, 1 духтарча дорум. Фарзанди калоним синфи 11 мехонад, юманги бачам синфи 7 мехонад, духтарҷонам синфи 2 мегзара иншоаллоҳ. хай соҳиби шавари меҳрубонам, соҳиби хонаву дар, зиндагии тинҷум. Хай духтарако ина да саволотон хай ҷавоб додум. Ин аҷада бошад чӣ хеле ки диден гӯшта реза кардум, пиёзам реза кардум, маҳсулотҳои дурии фарша гуфтаги ман хай андохтуму ин аҷа фарша якҷоя мекунам ба мемонум фарша як пара баз волая тунук мекунам. Ҳамин навори самбусам бошад да бегаҳ навор кардагиам. рӯзона Тоҷикистон ҳам хеле гарма ки бовар кунед дар пеши газ истода, дар пеши духовка истода намешавад дасти гармира. барои ҳамин бегаҳтар хачи хела ба ҳазир камтарак салқин кишид ба кора сар мекунам да бахтипаза. хай асосан ҳамин касби ман бисёртар ҳамин самбусае барои чӣ ки ҳамин самбуса бисёр закас мешаманда. дар ҳамун Россияям будем бисёртар самбуса закас мегирифтум. бисёри хоҳарҷоно гуфтагианд ки тарзи торта гул монданша, тарзи чӣ хеле кремо тайёр кардана нишон тие. бовар кунед дар Тоҷикистон ҳам хеле ҳавои гармай ба ҳазор гуфтию гапҳо шишта ҳавои салқин да тайёр кунию ба торта гул монӣ беҳтарай да камтар ҳаво салқин шава барои чӣ ки хонаҳом да кондитсионер задагиуму дар кухоним кондитсионер назадагиум беҳад гармай. насиб камтарак салқинӣ шава ҳар намуд торту пирожнӣ бо мекунам бо тарзи гул монданшам ҳамаша нишон метиҳем духтаро. иҷода бошад чӣ хеле ки диден духтаро дута зволаи майда гирифтагӣ будум. инеҷа якташа тунук кардагиуму ба шедраи лета об карда дар қабатиш мерезум ман.
дигар намуд самбусаҳода хай рӯғани яхӣ истифода мебарам. И самбусаи гиҷдада и нағзайда мақсад ҳам мулоимак хушрӯ ҳам резон ага мебиёяд ай рӯғани сливичный масло мақсад истифода барен беҳтарай. Инам хай як қабатшам ман хай тунук кардум, рӯған кардум, гирифтум печонда. Дуюм қабатшам ҳам хай тунук кардагиюм, рӯған кардагиюму ва я дар болои ин монда хушрӯ карда мепечонему мегирем, баъд тунук карда фарш монда печонда гирифтан мегирем. Апаҷону хоҳарҷонои ман, хай ай сабабе ки дар бисёр ҷоҳо ютуб нагирифтаестай, баъзе ҷоҳода хай гирифтаестай. Инам хай ман рецептакома барои шумо мемонам, мақсад барои шумо навор мекунам, меҳнат мекунамда. Хай мақсад маҳсулота ман мепазам, мақсад барои фарзандои худам. Не ки ҳамин кӯшиш мекунам ки як бонуи тоҷик, як зани тоҷик як чӣ ёд гирад, модар Аҳмад гувада. Ба ҳамин хотир хай барои шумо навор мебарорам духтаро. Барои ҳамин кадоме ки подписат накарда тамошо мекунанд нишон метиҳада, инҷа дуруи творческий студияда нишон метиҳад ки кадоме беподписат тамошо мекунанд. Бисёре ва ё ҳамин тамошобина беподписат тамошо мекарданд. Духтаро вақте ки дур омаден тамошо кунен, подписат кунен. Мақсад баъди подписат кардан лайк монен видеода. Вақте ки видеода лайк монден, ягон чимо дар ку мақсад мо аз ҳисоби ютуб пул кор намекунем. Ба кадом хотир вақте ки лайк мегем лайк мемонен, ба хотире ки мақсад просмотр нағз мешавад. Хай беҳтарай дар вақте ки просмотр нағз шуд, бо мо я ҳавасмон мекунад ки завқ шавқ пайдо мешавад ки бо видеои нав барои шумо пешкаш кунем. Хай бисёре духтаро менависен ки апай хеле чӣ монен, апай хеле пазен. Барои ҳамин мақсад шумо лайк монен, дастгирӣ кунен. Наворбурурӣ ай ҷониби манайда духтаро. Ҳамин ҳавои гарма нигоҳ накарда барои шумо пухтупаз мекунам. Пухтупазои ман дар ҳама влог гап мезанам ки ягон секрет надорад. Секретоша мақсад ман ҳамаша гап мезанам ки шумо ёд гиред. У продуктое ки шумо мехарен, маҳсулоте ки шумо мехарен ҳайф нашавад, обол чида кораи ҳайф шудан. Барои ҳамин бисёри занҳо кати хай ҳамсӯҳбат мешавем. Мегӯянд яхе блогерҳо пухтупаз мемонанд, мекунем намешавад. Мақсад канали тиам ҳам хеле медорем подписат мекунанд. Хай шиносо кати ҳар тараф меравем ки хай ягон бозорае, магазинае. Ин имрӯз рафтагӣ будум, 2 рӯз шуда ки паспорти бачаама тоғрӣ кардистем документода. Бовар кунед хай шидаге мегӯянд яхе блогерҳо пухтупаза ҳамаша намегӯянд. Шумоям ҳам хеле каналтонам хеле мафтуми надорем. Хай тамошо кунед, ягон секрет несте дар канали ман. Мегӯянд ки мақсад чанд фарзанд дорӣ, ҳамин саволое ки подписчикҳо метиҳад додан. Ба ман гуфтум хай фарзанди калоним нишон додам, ана синфи 11, бачам буз балайда, ай ман қариб ним метри дигар қадш баландай. Барои ҳамин дидиянд мегӯянд ту чӣ ба ин қадар ёши, ҳамин мақсад ин қадар духтара ки ёши мо хиёл кардем ту мақсад барои ҳамин ЗАГС вайкунӣ документ тоғрӣ кунӣ омадагӣ. Хандаам гирифт, гуфтум не ман таваллудум 91 шукри худо, бачаи калоним синфи 11 мехонам. Хаям хай гап задем, ба гуфтанд ки бисёре ҳамин рецептҳое мегирем хато мешавад, ҳам хай маҳсулотҳомон ҳайф мешавад ки. Ба ман гуфтум не хай тамошо кунен, ягон рецепт ман секрет надорад. Диданд хай ба ҳаматам гуфтанду хай гирифтанд подписат карданд. Хай хешу мақсад шиносошон дароӣ карданд. Хай на блогери ай ҳамин ҳисори худмон нагуфта хай дастгирӣ карданд бо хела. Хай миннатдор мешавам ай ҳамаи шумо апаҷону хоҳарҷонои ман. Ҳаматонро дӯст медорам. Инам хай гирен поделиться кунен, хай подписат кунанд беҳтарин мешавад бо духтаро. Иҷада гап зада чӣ хеле ки диден золачакҳоро хай тунук кардагиму фарш монда инам хай мепечонем ба апаҷону хоҳарҷонои ман. Хай самбусаи беҳтарина, ҳам хеле зунак, ҳам хеле бо маззаш аҷоибот мебиёяд ки хай кадоме ки накардагиай ай ҳамин рецепти ман кунен беҳтарин мешавад духтаро. Баъди печонда шудан ай ҳамин деревянские шпажки истифода барен духтаро. 3 та самбуса якта куненда дар ҳамин чӯбчакҳо андозен, 3 донаша якта мешавад. Ҳамаашам хушрӯ печонену ба далист монен. Баъди далист мондан зарди тухма қати камтарак шир якҷоя кунену дар боло шакен. Аку ба кадом хотир зарди тухма қати камтарак шир истифода барен мегум духтаро. свети ҳамин самбусаҳо рӯшанаки хушрӯ мешавад, зарди блестящ мешавад. ҳам самбусатон қоқ намешавад болош. Ай ҳамин кунен нағзайда ман хеле шуд хай истифода мебарам. Вақтое ки хай шир набошад ба ҳамин зарди тухма камтараки сафедиша мегирам истифода мебарам. Ҳамаи сафедиша духтаро истифода набарен, свети самбусаи хеле рӯшани хушрӯ намебиёяд. Ин амҷа бинен як дона зарди тухмда як қошуқча шир басай. Бисёр истифода набарен шира. Як қошуқча гирен басай. Бисёр ки кардем ба свети сурхи хушрӯ намебиёяд, бо камтар сафедча тоб мебиёяда. Ба ҳамин хотир ҳамин як дона тухма зардишта як қошуқча истифода барен. Инам хай зарди тухма ки шакиден дар самбусаҳо ба болошда кунҷита сиёҳдона чизе ки дорен хай истифода барену
Баъд дар духовка дар дараҷаи 280 градус монепазем. Мақсад ҳам пиёзои дурунуш гӯшту шиҷа, барои чӣ ки гӯшти резаяку дастгати реза кардаги будум, фарш набуд. Оста мулоим таза хушрӯ мебиёд. Инам хеле исти самбусая дар байни духовка моненда, ҳам болош хушрӯ сурхак мепаза, ҳам тагиш. Ин аҷа боша самбусаҳои маккадагӣ хай тайёр шуда. Ина пухтан не ки самбусаи беҳтарин шуда, ҳам сочни шудагиаю, ҳам мақсад ба мазза омадагиад. Иҷада боша хай результатшам нишон додагиюм самбусаҳо чӣ хел омадагианд. Баъд навора ба анҷом мерасонам дӯстони азизи ман. То наворҳои оянда Худо нигаҳбони мову шумо бошад. Дар паноҳи Аллоҳ бошед, апаҷону хоҳарҷонои ман. Худоҷон нигаҳбонтон бошад.